ассалому алайкум тамошобинони азиз ва подписчикони азизи муҳтарам. дӯстони азизи меҳрубони ма хуш омаден ба канали ма. лайк обуна шуданро фаромӯш намекунем ва дӯстон видеоро сарлавҳа пайдилица мекунем. дӯстон ҳами канали кира медонена, канали бубои рамазона ҳаматон медонен ки блогерои пешрафтаи охири замон каналша гирифтан удалиту несту нобудш кардан. ҳамин буд дар ин бора ман видео кардагиам ва бисёри одамо бошад видеои беҳтаринра кардагиам. дӯстон дар ин тема камтарак суҳбат мекунем ва баъдан як темаи беҳтарина барои шумо пешниҳод мекунам. ма ҳатман видеоро то охирон тамошо кунем ки пушаймон мешен. ин канали рамазонбоя жалоб задагиян вақте ки 3 жалоб бихӯра дар 4-умуш удалид мешава. ҳангоме ки 1 жалоб бихӯра течени 90 рӯзда ютубира дар назар намегира ва тоза мекуна. вақте ки дар 90 рӯз 3 моҳда тӯли 3 моҳ 3 жалоб бигира, 4-умушда шабака аз байн мера ва ира боша вастановид карданаш беҳад ва бениҳоят қин мешава. пас чӣ бояд кард дӯстони азиз ки дар ҳамин ситуатсия мо нағалтему ва канали худатонро зашишат кунем. дӯстон видеои дуздӣ намепартоем, музикои дуздӣ намепартоем. як видеое кунем ки якумин шида шумо дар шабакатон партоен ва минусае ки аз ҳар ҷо истифода мебарен ҳамин минусаам бошад. худатон саздават кунен, яъне ки сумтен расход кунен ва автор шумо мешен. баъд иловагӣ основной иловагӣ чӣ аст дӯстон? вақте ки канали шумо бухоҳед мустаҳкам шава, лицевое счёт дора бародаро, паспортон қатъӣ. як блогери машҳура меёвен, як одами интересне ки дар ҳамин шабака, дар ҳамин соҳаи иҷтимоиҳо мисол вай дора, оптикорӣ дора, шуморо мегира ба паспортон ва лицевой регистратсия мекуна. шумо авторски права мешавед дӯстон. ҳангоми касе видеои шуморо мегира мепартоя ё ки минусаи шуморо дар ютуб мепартоя, автоматически удалит карда мешава ва канал жалоб зада мешава. мисол касе 3 бор 4 бор ҳамин кора бикуна, шабакаш аз байн мерава. дӯстон касе ки дар ҳамин ситуатсия каналошон удалит чидегай, ма барои шумо ҳамин бобои ёвонитон барои шумо каналҳои фурӯшира, каналҳои беҳтарина барои шумо тақдим мекунам. каналҳо ҳастай аз 1000 подписчик то 140 000 дона подписчик. бухоҳи монетизатсия, бухоҳи бемонетизатсия, эфир, сообщества, сюжет. дӯстони азиз, ҳаматона интизор мешам. ватсап имо кор мекуна, номеро кор мекуна. номерое ки дар рӯи экран дида истуден, ватсап имо 24 соат гиронай. боқи ҳаматона ба аллоҳи меҳрубон меспорум. каналҳои беҳтарин инами шуморо интизорай. худо нигаҳбонтон.